Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Худи ҳозир турнири UFC 281 ба анҷом расид, ки дар он ҳамаи чиз буд: нокаут, сабмишн, драма ва албатта ки ду чемпиони нав. Дар ин навор мо натиҷаи муҳорибаҳои асосӣ, реаксияи Ҳамза Чимаев ва Лоиқ Раҷабовро омода кардем. Моро бо лайк ва комментария дастгирӣ кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московскии област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акаи Ғулом ва Акаи Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московскии област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ гап занен. оғоз мекунем аз якум муҳорибаи карди асосии турнир. муҳориба дар вазни сабук байни Дэн Хукер ва Клаудио Пуелес. бояд гуфт ки вақтҳои охир корҳои Дэн Хукер дар UFC на он қадар хуб буданд. ӯ дар 5 муҳорибаи охирони худ танҳо як маротиба ғолиб шуда буд ва мағлубият дар ин муҳориба метавонист ки охирон муҳорибаи ӯ дар UFC шава. аммо Хукер нагузошт ки ин кор рух диҳад ва рақиби худро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дод ва ҳамин гуна карьераи худро дар UFC наҷот дод. дуюм муҳорибаи карди асосии муҳориба дар вазни 61 кг байни легендаи UFC Фрэнки Эдгар ва проспекти нав Крис Гутеррес шуд. барои Эдгар ин охирон муҳориба дар UFC буд. ин чизро худи ӯ пеш аз муҳориба эълон карда буд ва бояд гуфт ки охирон муҳорибаи Эдгар дар UFC барои ӯ хеле бад ба анҷом расид. Крис Гутеррес аллакай дар якум раунд Фрэнки Эдгарро бо зарбаи зону ба нокаути вазнин равон кард ва ҳамин гуна барои худ роҳ дар рейтинг кушод. сеюм муҳорибаи карди асосӣ боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Дастин Порие ва Майкл Чендлер шуд. пеш аз ин муҳориба байни онҳо муноқиша буд ва ҳар дуи ҷангоҳаро ваъда доданд ки барои нокаут ба октагон мебароянд ва бояд қайд кард ки онҳо дар ҳақиқат муҳорибаи беҳтарин нишон доданд. шояд ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи сол шавад ва Дастин Порие боз як маротибаи дигар исбот кард ки ӯ дар сатҳи дигар аст ва феъли чемпионӣ дорад ва дар сеюм раунд ӯ Майкл Чендлерро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна бо тариқи буғӣ кардани рақиб ғалабаи фавран ба даст овард. факти аҷиб дӯстон, Дастин Порие аввалин шахсе шуд ки Конор Макгрегорро ба нокаут равон кард ва ҳамчунин Дастин Порие аввалин шахсе шуд ки Майкл Чендлерро маҷбур кард ки таслим шавад. мегузарем ба муҳорибаҳои унвонӣ. якум муҳорибаи унвонии турнири UFC 281 ин муҳориба байни занҳо чемпионка Карла Эспарза ва довталаб Джан Вейли шуд. Джан Вейли бартарӣ хеле калон дошт ва аллакай дар дуюм раунд чемпионкаро маҷбур кард ки таслим шавад ва ҳамин гуна чемпионкаи нав шуда боз соҳиби камарбанд шуд. хотиррасон мекунем ки Джан Вейли аллакай як маротиба чемпионкаи UFC шуда буд, аммо дар якум ҳимояи камарбанд дар муҳориба зидди Роуз Намаюнес камарбандро аз даст дода буд, аммо имрӯз Джан Вейли камарбанди худро баргардонд. акнун расидем ба муҳорибаи асосии турнир. муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Алекс Перейра. бояд гуфт ки онҳо ду маротиба дар кикбоксинг вохӯрда буданд ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо Перейра ғолиб шуда буд. акнун сеюм муҳорибаи онҳоро дар UFC бо қоидаҳои MMA ташкил карданд. муҳориба хеле муҳорибаи ҷолиб шуд ва чемпион дар ин муҳориба бартарии калон дошт ва дар якум раунд қариб буд ки Перейраро ба нокаут равон кунад, аммо Перейраро зангулаи ба анҷом расидани раунд наҷот дод. то дақиқаҳои охири панҷум раунд Исраил Адесаня бартарӣ дошт. ин чизро ҳатто рӯйхати доваро исбот мекунад, аммо дар панҷум раунд Перейра Адесаняро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони нави UFC дар вазни миёна шуд ва ҳисоби ӯ бо Адесаня 3-0 шуд. дӯстон, фактҳои аҷиб. ба Перейра ҳамагӣ як сол лозим шуд ки ӯ чемпиони UFC шавад ва айни замон рекорди касбии Алекс Перейра 7-1 аст. барои ҳамин дӯстон, кори намешуданӣ нест. акнун мегузарем ба реаксияи ҷанговарон. Ҳамза Чимаев муҳорибаи Адесаня ва Перейраро бо диққат тамошо мекард, чунки ғолиби ин муҳориба дар оянда рақиби ӯ шуда метавонад ва реаксияи Ҳамза дар ғалабаи Перейра чунин буд: ба ман иҷозат диҳен ки бо ин шахс ҷангам, ман ӯро дар якум раунд мекушам. пулҳои осон. ман бо Алекс Перейра дар Бразилия ҷангидан мехоҳам. рафтем чемпион. ин шахс дар ҳақиқат бо рекорди 6-1 барои камарбанд ҷангид. ба ман иҷозат диҳен ки ӯро шиканам. ман рекорди 12-0 дорам. бародар Дана Вайт, ин корро дар Бразилия ташкил кун, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, маро нодуруст нафаҳмед.
аммо ман фикр мекунам ки Ҳамзат Чимаев дар ҳақиқат метавонад ки Алекс Перераро дар якум раунд шикаст диҳад. Чунки дӯстон имрӯз ҳамаи мо шумо шоҳид шудем ки Алекс Перера тамоман гӯштин ва греплинг надорад. ба фикри шумо чӣ дӯстон фикротонро нависен. мо боша ба шумо реаксияи Лоиқ Раҷабовро пешкаш мекунем. чӣ хеле ки медонем дар ин турнир бародари мусалмони мо Отман Азатаир баромад кард ва мутаассифона ӯ дар якум раунд шикаст хӯрд ва Лоиқ Раҷабов ӯро дастгир карда чунин суханҳо навишт: дар ҳама ҳолат алҳамдулиллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонад бародари ман, иншааллоҳ рӯзҳои хуб дар пешанд, ту ба қувваттар бармегардӣ, навиштааст Раҷабов. ва дӯстон хотиррасон мекунем ки ин мағлубият барои Отман аввалин мағлубият дар карьераи касбиаш шуд. дӯстон дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад, аммо баъди якчанд соат мо барои шумо навори нав мебарорем ки дар он ҷо шуморо хабарҳои беҳтарин интизор аст. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед ва навори навро интизор шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.